29 декабр дар арафаи соли нави мелодӣ чун анъанаи нако кӯмаки моддии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки аз хислатҳои ҳамидаи раъиятпарварӣ ва башардӯстии пешвои муаззами миллат сарчашма мегирад, ба ятимони шаҳрҳои Душанбе, Ҳисор ва ноҳияи Шаҳри Нав расонда шуд. Кӯмакҳои навбатии сарвари давлатро ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа ва муовини роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба тарбиятгирандагони мактаб интернети ҷумҳуриявии кӯдакони ятим дар ноҳияи Шаҳри Нав, мактаб интернети ҷумҳуриявии кӯдакони нобинои шаҳри Ҳисор ва муассисаи давлатии таҳсилоти умумии асосии мактаб интернети рақами 2 шаҳри Душанбе тақдим намуданд. кӯмаки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сару либоси зимистона аз қабили пойафзол, шиму костюм, болопӯш ва дигар шириниҳо иборат буд. зимни тақдими сару либос ба тарбиятгирандагон намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи роҳбари хиратманду ятимпарвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хонандагонро бо фарорасии соли нави мелодӣ табрику таҳният гуфтанд. таъкид карда шуд ки дар сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии ятимону бепарасторон, шахсони имконияташон маҳдуд ва фароҳам сохтани зиндагии шоиста барои ин табақаи ҷомеа мавқеи меҳварӣ дорад. ятимон ҳангоми суҳбат аз расонидани кӯмаки навбатӣ изҳори хушҳолӣ карда ба пешвои раъиятпарвари худ ҷиҳати ғамхориҳои падаронаашон аз самими қалб миннатдорӣ баён намуданд. ман Амиров Кароматулло хонандаи синфи нуҳуми ин даргоҳ буда ятими худ ҳастам. истифода аз фурсати муносиб миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонам ки онҳо ҳар гоҳ нисбати мо ятимон кӯмаку дастгириҳои беандоза мекунанд. онҳо ҳамеша моро танҳо нагузошта соябони сари моро бошанд. ҷаноби олӣ дар яке аз баромадҳояшон нисбати ятимон гуфта буданд ки ман шуморо ҳеҷ гоҳ хош танҳо мегузорам. ва ин гуфтаҳои пешвои муаззами миллатро мо дар ҳаёти имрӯзаамон пайваста ҳис намуда истодаем. ҷавобан ба ин ғамхориҳои падаронаи пешвои муаззами миллат қавл медиҳем ки мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намуда ба халқи миллати худ содиқонаву софдилона хизмат мекунем. дар ин рӯз шодӣ хурсандии мо ятимон ҳадду канор надорад, зеро мо аз сарвари ғамхору пуштибони худ тӯҳфаҳои арзишмандро қабул намудем. мо барои ин тӯҳфаҳои арзанда ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос намуда эшонро бовар мекунонем ки дар ҷавоб ба ҳама ғамхориҳои пайвастаи онҳо мактаб интернетро бо баҳои хуб аъло хот намуда дар оянда ба халқу ватани хеш содиқонаи софдилона хизмат менамоям. ман Исмоилова Дилшода хонандаи синфи нӯи аи мактаб интернети ноҳияи Шаҳри Нав мебошам. ман миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки моро бо фарорасии соли нав бо ҳамин бо тӯҳфаҳои худ моро кӯмак карданд ва дастгирӣ менамоянд ва аз онҳо миннатдории худро баён мекунам. айни замон дар мактаби интернети ҷумҳуриявии кӯдакони ятим дар ноҳияи Шаҳри Нав 211 нафар ба таълим фаро гирифта шуданд. аз ин шумора 18 нафарашон ятими кул мебошанд. 98 нафари тарбиятгирандагону писарон ва 64 каси дигарашро духтарон ташкил медиҳанд. ба ҳар як нафар тарбиятгиранда кӯмаки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла сару либоси зимистона тақдим карда шуд ки боиси дилгармии онҳо гардид. дар мактаби интернети ҷумҳуриявии кӯдакони ятим дар ноҳияи Шаҳри Нав барои таълиму тарбия ва будубоши доимии хонандагон тамоми шароиту имконият фароҳам оварда шудааст. дар ин рӯз кӯмакҳои моддии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тарбиятгирандагони мактаб интернети ҷумҳуриявии кӯдакони нобинои шаҳри Ҳисор низ расонда шуд. зимни супоридани тӯҳфаҳои идонаи сарвари давлат таъкид карда шуд ки дар даврони соҳибистиқлолии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳеҷ гоҳ ятимону бепарасторон, маъюбон ва оилаҳои эҳтиёҷманди ҷомеаро танҳо намегузорад. дар ҳаққи онҳо пайваста ғамхорӣ зоҳир намуда тарбия мекунад ва ба ҳаёти мустақилона гусел менамояд. тарбиятгирандагон баъди гирифтани кӯмаки моддии пешвои миллат барои тамоми ғамхориҳои падарона арзи сипосу миннатдорӣ баён намуданд. шумораи тарбиятгирандагони мактаб интернети ҷумҳуриявии кӯдакони нобинои шаҳри Ҳисор 232 нафарро ташкил медиҳад ки 164 нафараш писар ва 68 духтар мебошанд ки ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. мавриди зикр аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат бо дастгириҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат
محترم امامعلی رحمان برای با تعلیم و بودوباش فرا گرفتن یتیمان و بپرستاران و شخصان نیازمند تدبیرهای مهم عملی کرده شده. مؤسسه‌های نوی اجتماعی بنیاد و انشاءات موجوده ساحه پرره از تعمیر برآورده می‌شوند. خود همین روز کمک‌های نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به باشندگان مؤسسه دولتی تحصیلات عمومی اساسی مکتب اینترنت رقم 2 برای کودکان دارای امکانات محدود شهر دوشنبه تقدیم گردید. باید گفت که پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با خصلت‌های نکوی بشردوستی خود پیوسته در حق یتیمان و آینده درخشان آنها غمخواری‌های زیاد ظاهر می‌نمایند. در دایره دستگیری و غمخواری‌های دائمی حکومت جمهوری تاجیکستان یتیمان و بپرستاران و طبقه نیازمند جامعه خود را هیچگاه تنها حس نکرده با شکرگزاری از استقلال دولتی در فضای آرام و آسوده مملکت برای آینده درخشان و زندگی آباد تلاش می‌ورزند. در مجموع در این روز به 600 نفر تربیت گیرندگان مکتب اینترنت ها کمک‌های نوبتی از نام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان رسانده شد. در عرفه عید و جشن‌های دولتی در پیروی از عمل‌های نیک پیشوای ملت شخصان سخاوت‌پیشه مملکت نیز به طبقه احتیاجمند کمک‌های مادی و معنوی می‌رسانند. این اقدام نیک باعث روح‌بلندی یتیمان، برجاماندگان و دیگر احتیاجمندان گردیده آنها را به دوست داشتن سرزمین و ارزش‌گذاری مقدسات وطن راهنمایی می‌کند.